ба осорхонаи адиби яке аз даромадони адабиёти советии тоҷик, адиби шаҳири тоҷик, инқилобчӣ Абулқосим Лоҳутӣ хуш омадед. Осорхона 4 декабри соли 1987 ба муносибати 100-солагии зодрӯзи шоир дари худро барои тамошобинон боз намудааст. Дар ин хона шоир хеле кам зиндагӣ кардааст, муддати хеле кӯтоҳ зиндагӣ карда бошад ҳам, аммо он барои халқи тоҷик хеле азиз ва мӯътабар аст. ташкили осорхона ин арзи сипосу эҳтироми халқи тоҷик аст нисбати хизматҳои бепоёни шоири хеш. осорхона аз 5 толор иборат аст ва ҳар як толор дар бораи солҳои зиндагӣ ва эҷоди шоир аз рӯи хронология нақл мекунад. ин толоре ки мо шумо истодаем, ин толори дар бораи ҷавонӣ ва дар бораи солҳои наврасии устод Лоҳутӣ нақл мекунад. Лоҳутӣ дар оилаи яке аз шоирони суфии ҳамон замона Ҳаким Илҳомӣ таваллуд шудааст. соли 1887 дар деҳаи Барзадимоғи вилояти Гейлони Эрон таваллуд шудааст. тарҷимаи ҳоли Лоҳутӣ бисёр васеъ аст, чунки ӯ ҳамчун шӯришгар ва ҳамчун шоир якҷоя мубориза мекард. худаш мегӯяд ки ман ҳам бо қалам ва ҳам бо теғ бар зидди ҳукумати подшоҳӣ мубориза мебарам. мана инҷо мебинем сурати падараш. худи Лоҳутӣ дар тарҷумаи ҳолаш менависад: падарам Ҳаким Илҳомӣ дар тамоми умр беш аз 100 000 мисра шеър гуфтааст ва дар охир аз гуруснагӣ мурдааст. то ҳамин дараҷа зиндагиашон қашоқона будааст. ва дар бораи мана баъзе суратҳое ки бо падараш, бо бародараш ва он ҷойҳое ки баъзе манзараҳое ки Эрон, дар ҳамон Барзадимоғи Эроне ки Лоҳутӣ дар он таваллуд шудааст. Лоҳутӣ бо бародараш, он бародаре ки ӯро ба тарбия гирифта ба воя расондааст, Абулҳусайн ном дошт. ва баъзе суратҳои ҷавонии Лоҳутӣ дар намоиш нигоҳ дошта мешавад. дар ин толор чӣ хел ки мебинем дар бораи омадани устод Лоҳутӣ ба Тоҷикистон мебошад. ин толор ба ҳамин мавзӯъ бахшида шудааст. дар ин ҷо дар ин ҷевоно либосҳои устод Лоҳутӣ ва тӯҳфаҳои барои устод Лоҳутӣ. устод Лоҳутиро бисёр мактабачагон дӯст медоштанд. дар Тоҷикистон бисёр обрӯи баланд доштанд, чӣ хел ки ба ҳама маълум аст. барои кушодашавии ин осорхона саҳми бузурги худашона оилашон силсилабона гузоштагӣ ҳастанд. дар ин расм инқилобчиёни Тоҷикистон, устод Айнӣ, устод Лоҳутӣ, устод Мирзо Турсунзода, ин ҳам тӯҳфа барои осорхона аз тарафи рассомони тоҷик мебошад. ин расмҳое ки мебинед, ин мавзӯъам аз аввал то охир, чӣ хел ки гуфтем, дар бораи омадани устод Лоҳутӣ ба Тоҷикистон мебошад. чӣ хел устод Лоҳутӣ ба Тоҷикистон омад, дар он ҷо чӣ хел ки он каса бо шеър ки чӣ хел ки худашон мегӯянд, аз тарафи партия ҳукумати коммунистӣ хоҳиш кардам ки ба Тоҷикистон биёям барои он ки форзабон аст. вақте ки ӯ якумин маротиба соли 1925 якумин маротиба мебиёяд, ӯ ошиқи Тоҷикистону тоҷикистониён мешавад, барои он ки ҳамзабон буданд. барои ҳамин тамоми ҳастии худашро барои ободии Тоҷикистон, ҳамчун барои ояндаи Тоҷикистону давлати советӣ худашро мебахшад.
ин толор дар бораи ҳаёт ва эҷодиёти лоҳутӣ дар солҳои 40-50 нақл мекунад. умуман дар ин ҷо он суратҳое он чизҳое маҳфуз дошта шудааст ки дар бораи вохӯрии лоҳутӣ бо шоиру нависандагон, бо ҳаводорони шоир, бо онҳое ки ба лоҳутӣ ихлос доштанд намоиш медиҳем. мана дар ин ҷо мебинем шоиру нависандаҳо дар сиестҳо, дар маҷлисҳо ва вохӯриҳои муштараки шоиру нависандагони ҳамон сол бо лоҳутӣ ин суратҳо нақл мекунад. мана дар ин қисм он суратҳое ҷой дода шудааст ки махсус ба театри лоҳутӣ дахл дорад. ин ҳам беҳуда нест, чунки театр ба номи лоҳутӣ барои чӣ гузошта шудааст? аввалин тарҷимаҳое ки лоҳутӣ аз асарҳои Шекспир кардааст дар саҳнаи театри лоҳутӣ ба саҳна гузошта шудаанд ва инҳо ҳамаи мо шумо медонем аз асарҳои Шекспир, Шоҳ Лир, Ромео ва Ҷулиета ва ғайраҳо ва дигар шоиру нависандаҳо ҳам тарҷима кардаанд ва ҳамин асарҳо дар театри лоҳутӣ ба саҳна гузошта шудааст ва дар ҳама нахустнамоишҳо лоҳутӣ албатта иштирок мекард ва бо ҳунармандҳо ё сурат мегирифтанд ё вохӯрӣ мекарданд. ҳамин ҷевон нагӯем, ҳамин қисм махсусан дар бораи ҳамин нақл мекунад. дар ин қисм суратҳое нигоҳ дошта шудааст ки дар бораи оилаи шоир нақл мекунад. оилаи шоир силсилабону худ ҳам мутарҷим буданд, ҳам шарқшинос буданд. чӣ хеле ки худи лоҳутӣ мегӯяд ҳам рафиқи зиндагӣ ва ҳам рафиқаи кории ман Бону аст ва фарзандҳои лоҳутӣ, ҳамсари лоҳутӣ ва ҳамсари лоҳутӣ ҳамин хел вай буданд ки албатта дар ҳама кор ба лоҳутӣ якҷоя машғул буданд. махсусан дар тарҷимаи Шоҳномаи Фирдавсӣ ки худи Бону иштирок доштанд ва бо ёрии лоҳутӣ ин асари безаволи Фирдавсиро тарҷима ва нашр карданд. дар ин тараф ҳам баъзе аксҳое нигоҳ дошта шудаанд ки аз сиестҳои соли 34 ва 54-и собиқ СССР нақл мекунад. дар ин тараф ҳам баъзе суратҳоеро мебинем ки вохӯрии лоҳутӣ бо матросҳои киштии Марад. дар ҳамон ҷо Ворошилов ба лоҳутӣ манин айнаки баҳрӣ ва ҳамон қутичаро ба лоҳутӣ тӯҳфа кардааст. баъзе суратҳоеро мебинед ки аз тарафи рассомон ва дизайнерҳои тоҷик ва рус ба осорхона ба муносибати садсолагӣ тӯҳфа карда шудааст. ин миз ба лоҳутӣ дар Москав хизмат кардааст. медонем ки лоҳутӣ котиби иттифоқи нависандагони СССР буд, собиқ СССР солҳои зиёд ва ҳамин мизу ҳамин курсӣ дар ҳамон утоқи кории лоҳутӣ нигоҳ дошта шудааст ва онро махсус ҳамсари лоҳутӣ Силсилабону ба осорхона тӯҳфа кардааст баъд аз кушодашавии осорхона. барои ҳамин мо дар ин ҷо тахтачаам нигоҳ доштаем. худи Бону ҳамин хел илтимос карданд ки инро албатта сабт кунед ки тӯҳфа ба осорхона. барои ҳамин мо дар ин ҷо сабт кардаем. он чизҳое ки дар рӯи миз мебинед баъзеаш дастхатҳои лоҳутӣ ва асбобҳои хатнависӣ ва ин қаламтарошаке ки худи лоҳутӣ аз ҳамон мағозаҳои Москав харида будааст. омадаем ба толори хотира. ин толор дар ҳамаи осорхонаҳо ҳамин хел толор вуҷуд дорад.
дар ин осорхона ҳам ин истисно нест ва ин толор толори хотира аст ва он материалҳоеро дар бар мегирад ки баъд аз вафоти лоҳутӣ нақл мекунад материалҳо ва он чизҳое ки баъд аз он ба осорхона дахл дорад. охирин материалҳое ки мо дар ин ҷо нав кардаем бахшида ба 130-солагӣ буд ва дар ҳамин ҷевон мо мебинем ки баъзе материалҳое баъзе китобҳое нигоҳ дошта шудаанд ки махсус ба осорхона тӯҳфа шудаанд аз тарафи муаллифҳо ва куллиёти охирине ки ба муносибати 130-солагӣ куллиёти 7ҷилдаи лоҳутӣ чоп шуд ва дар ин ҷо мо 5 ҷилди онро ҳоло дастрас кардему ба намоиш гузоштем. Дар витринаҳо мо мебинем баъзе ҳуҷҷатҳои лоҳутӣ, ҳуҷҷатҳое ки ба худи лоҳутӣ дахл дорад. ҳаминҳоро азбаски ҳуҷҷатҳо хеле кӯҳна шуда буданд ва намуди бисёр бечораҳолона доштанд, аз тарафи дизайнерамон он аз дигар копия карда шуда ба намоиш гузошта шуд. Дар ин ҷо ҳам мана мебинем ки осори лоҳутӣ рӯйхат карда шудааст ва баъзе чизҳое ки дар матбуот чоп шуд дар ҳамон давра ба намоиш гузошта мешавад. Дар як гӯшаи осорхона як қисме аз ашъори лоҳутӣ ҷой дода шудааст. Аз даруни ашъори лоҳутӣ умуман ба фикри ман ҳамин хел ҷои асосиро мегирад ин дилномаи лоҳутӣ. Ба фикрам касе нест ки аз дилномаи лоҳутӣ огоҳ набошад. аз ҳамин сабаб мо баъзе он рубоиҳою баъзе он чизҳои навиштаҳои лоҳутиро ҷой кардему дар боло мебинем ки мукотибаи айнию лоҳутӣ ҷой дода шудааст. Ин ду шоиру ин ду нависанда он чунон ба якдигар наздик буданд ки ҳатто дар бораи пинҳонтарин розҳои дили худ ба якдигар менавиштанд ва баъзе ҳамон мукотибаи лоҳутию айнӣ дар ҳамин гӯша ҷой дода шудааст.